Ассалому алайкум. Ва алайкум ассалом. Нафин ака. Раҳмат, раҳмат. Сӯзен, тинҷе. Раҳмат, бин, бин. Э, раҳмат шумо да. Э, бовар ка, ай 8 километр пиёда пиёда, ай пеш мол ягон магазин намероя. Ҳар чанд магазини шумо сохтен барои халқ хеле хуб карден. Раҳмат шумо да. Раҳмат, раҳмат. Раҳмат, ками шумо магазин сохтен, ки мо омадем. Э. Раҳмат шумо ҳам, ки ми магазини мо. Марҳамат. Раҳмат, акаҷон, ҳамин як чӣ пурсем. Чӣ дар кор буд? Қанди сафед доре? Албатта дорем, албатта. Як дорем, кило акаҷон. бигирем. Хуб, оли, акаҷон. Чанд сомонай? 10 сомон, ака. Ҳо, 1 кило бигирем. 10 Чиз сомон, дига акаҷон, мегирем? 10 сомон. Не, ҳамун қанд мегирем, мерем. Хоб, ин, акаҷон. Раҳмат, ки ана шумо ҳами қара миёен магазини мо, медурен, мо хурсанд мешем, ки ҳам клиентҳои ҳаст. Миёен, ина, хуш омади, акаҷон. Э? Ана. Хаба. Акаҷон, и Қанд гуфтен, охи қанд не ая? Фаҳмиду. И сабук тофтеса, и дар хиёлам 1 кило нестай. Хеле 1 кило нест. 1 кило гуфтен, акаҷон, 1 кило овардем. Не, не, ака, мо мефаҳме. 1 кило нест, ина бо. Ина дидӣ? А. Э, бача! 800 грамм барои чӣ? Ҳа, охи, акаҷон, шумо вақте гуфтем, раҳмон дур, раҳи дур омадем, бароям гуфтам, ки раҳда азоб накашем, бепара нашен, бароям 800 грамм буда. А, э, раҳмат, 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 А. ки бо ғами моро нехӯрен. Э, раҳмат, раҳмат, раҳмат. Раҳмат, ака. Раҳмат. Пулшам медодед, Оҷ, акаҷон. оҷ. Чанд сомон гуфте? 10 сомон, акаҷон. Ина, марҳамат. Э, ака, и камай. Барои чӣ кам додем? Барои чӣ ки шумо вақти ҳисоб карданда бефаран нашен.